салом бинандагони гиромӣ, ба сами шумо мақолае бо номи вақти он аст ки қалам мехоҳам пешкаши шумо гардонам. фарҳанг ва санъат тамоми паҳлӯҳои зиндагиро инъикос менамояд. фарзанди фарзонаи миллати тоҷик, қаҳрамони тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фарҳангро ҷавҳари ҳастии миллат гуфтаанд. ҷомеае ки фарҳангу санъатро қадр ва ҳифз наменамояд, он ҷомеа зуд аз байн хоҳад рафт. баҳри мо фарзандони фарзонаи миллати форсу тоҷик, ҳофизу бедил, ҷомиву хаём, фирдавсиву рӯдакӣ ва дигар бузургон дастархони маънавиеро ёдгор мондаанд, ки аз он истифода бурда дастгири якдигар бошем ва рисолаи инсонии худро ба ҷо биёварем. дар ин дунё ду қуввае ҳаст, ки муқобили якдигаранд, яке некӣ ва дигаре бадӣ. рисолаи мо инсонҳо дар чист? фақат қонеъ намудани нафси палиди худ? қоришканбаҳои мо мехоҳанд фарҳанг ва санъати асили миллатро аз байн баранд, аммо фарзандони бонангу номуси миллат намегузоранд, ки онҳо ба ин нияти нопокашон ноил гарданд. имрӯзҳо дар ҷомеаи мо аз насли фиръавну заҳоку қоришканбаҳо насле боқӣ мондааст. худ шоҳиди ҳолем, ҳамон инсонҳое ки дар рӯи ниқоби разилона кашида ба ҳар роҳу восита ба мардум ҷабру ситам менамоянд. ҳаққи онҳоро рӯйрост мехӯранд, агар лозим шавад зиндонӣ менамоянд, вале касе барои ҳаққи ҳалоли худ чизе ба онҳо намегӯяд. чаро мо аз чунин палидҳо битарсем? баҳри талаби ҳаққи худу ҷомеа талош бояд кард. чӣ гуна? бо донишу хират, бо ақли солим, истифода аз мақомотҳои дахалдор. дастҷамона баҳри решакан намудани ин гурӯҳҳои бевиҷдон амал бояд кард, ба он хотире ки насли имрӯзу ояндаи миллат аз мо ифтихор намоянд. фиръавнсифатони имрӯза дар талаби симу заранд. барои онҳо миллату давлат арзише надорад. онҳо ба ҳар шакл худро дароварда вонамуд месозанд, ки гӯё шайх ё суфии поканд. чунон сухан менамоянд, ки шахси беилм дар ҳайрат мемонад, аммо гуфтор дигару амал дигар. мо метавонем аз ин нақшофарони замона бо фарҳанги волои гузаштагонамон ҷомеаи худро пок созем. бо шумо буд Назримат Ҳаёт.